Э бача, ку ҳами қашабу гуфте бародари мае ё ки бародари рекламаи ма? Ку бугу ма ба худ ма бифаҳмам ту кӣ ё чӣ? Как обычно даи мирғовски даври замон қатъи грузчико кентаватса намекунанд ку. Братан, извини, не угостишь сигареткой? Да, могу. Такой кайф сигарет покурить сейчас, пиздец. Братан, говорят, говно отдал, ложку тоже надо подавать. Я понял. О, красавчик, ты вообще понятливый пацан. Дай воду. Сам бери. Хорошо. А у тебя жвачки не будет случайно? Братан, чё ты мелочишься одну штуку? Дай две штуки, как в рекламе, чё ты? А чё это, красотка, твоя девушка? Да, моя девушка. А можно её с собой забрать? Эй, эй, стой, стой, ты куда? Братан, а на такси деньги не дашь? Ты не охуел? Амаки Конор зура ё Макгрегор? Конор зура, Макгрегора намешносам. Макгрегора намешноси? Не, не, ке вай мо? Конор зура, а? Конор зура. Макгрегор набуд, дина набуд, ами рӯз биромадагия. Хай, вай ман намешносам. Конор, а? О. Ассалому алайкум, братва. Кадоме зангирай муроҷиат кина мошини шаҳ арӯс айма, ҳисоби ма бепул. Ҳами аде расходак дора, баллонаш мезанем, рулаш мезанем, номераш мегирем, документаш мекунем, салонша хая ранг бор мекунем, краскаша, моторша мезанем, короче, ҳамаша ҷобаҷо мекунем, бепул дар хизматай. Ина мошинча зато ретроай. Ам пули туйта да ҳами расход мекунӣ, зан намегирӣ. Як гирди шаҳр товут метам.